деҳот аз рукнҳои асосии иқтисодиёти давлатҳои ҷаҳон буда, тибқи арзёбии Созмони умумиҷаҳонии савдо, он яке аз 5 самти стратегии рушди сайёҳии ҷаҳон дар соли 2020 эътироф гардидааст. дуруд бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи таҳлилии стратегия аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. ин навбат мо дар барнома масъалаи рушди сайёҳии деҳоти мамлакатро дар заминаи стратегияи миллии рушди сайёҳӣ барои давраи то соли 2030 ва барномаи рушди сайёҳии деҳот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2025 дар ҳамкорӣ бо кормандони Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳлилу баррасӣ хоҳем кард. моро ҳамроҳ бошед. дар мамлакатҳои Иёлоти Муттаҳидаи Америка ва Аврупои Ғарбӣ сайёҳии деҳот давоми 20 соли охир ба бахши мустақил ва сердаромади саноати сайёҳӣ табдил ёфтааст. дар Юнон ва Кипр соҳаи мазкур асоси иқтисодиёти кишвар шинохта шудааст. тибқи сарчашмаҳо ҳар сол зиёда аз 700 миллион, дар ҷои дигар зиёда аз 1 миллиард нафар ҳамчун сайёҳ ба минтақаҳои гуногун сафар мекунанд, ки аз ин шумора аз 12 то 30% онҳо ба деҳот рост меояд. гузашта аз ин омори мазкур танҳо ифодагари вазъи сайёҳии байналхалқӣ мебошад. дар асл шумораи сайёҳони дохилии худи кишварҳо ба маротиб зиёд мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз лиҳози имкониятҳои табиӣ яке аз давлатҳои ояндадори дунё дар бахши сайёҳии деҳот аст. кӯҳистон будани аксари ҳудуди мамлакат, ки дар гузашта яке аз монеаҳои рушди он шуморида мешуд, дар шароити муосир хилофи ин назар сарчашмаи асосии рушди давлат ва воситаи муаррифии он дар арсаи ҷаҳонӣ хоҳад буд. сайёҳии деҳот солҳои охир бисёр дар шакли муосир пешрафта истодааст ва ин имконият медиҳад ки марҳила ба марҳила сатҳи никоҳаҳволии мардум хубтар шавад. яъне мо чӣ гуна метавонем тавассути сайёҳиро бо шуғл умуман аҳолиро бо шуғл таъмин созем ва сатҳи некоҳаҳволиро баланд бардорем. сайёҳии худ вазифаи аввалин дараҷааш ин тозагии ҳифзи муҳити зист ва мақсад аз рушди он баланд бардоштани сатҳи некоҳаҳволӣ мебошад. вақте ки сайёҳ ба ин ё он давлат ё минтақа ё шаҳру ноҳия ташриф меорад, ҳатман ки аз меҳмонхона, тарабхона, ошхона, сартарошхона ва дигар имкониятҳои хизматрасонӣ ҳанамун минтақаҳо аз наздик шинос мешаванд. дар Тоҷикистон сайёҳӣ як самти нисбатан нав вале хеле ояндадор аст. Тоҷикистон барои рушди сайёҳии деҳот иқтидори беназири захираҳои табииро соҳиб аст, ки истифодаи оқилонаи онҳо имконоти васеъи рушди деҳотро ба вуҷуд хоҳад овард. бо гузашти вақт сайёҳии деҳот ба омили рушди бахшҳои дигари деҳот, кишоварзӣ, нақлиёт, алоқа, манзил ва истироҳат, сифати маҳсулоти хӯрокворӣ, истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ, рушди инфрасохтори деҳот, ҳифзи муҳити зист, ба вуҷудоии ҷойҳои нави корӣ ва ғайра мусоидат хоҳад намуд. вобаста ба ин, рушди сайёҳии деҳоти Тоҷикистонро на танҳо як масъалаи фарҳангӣ ва миллӣ, ҳамзамон як барномаи бузурги иҷтимоӣ ва иқтисодӣ дар мамлакат дар мисоли стратегияи миллии рушди сайёҳӣ барои давраи то соли 2030 ва барномаи рушди сайёҳии деҳот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2025 арзёбӣ намудан мумкин аст. имрӯзҳо маҳз дар натиҷаи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар заминаи татбиқи ташаббуси пешвои миллат вобаста ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар бештари минтақаҳои ҷумҳурӣ инфрасохтори аввалин дараҷа
و امکانیت‌های خدمت‌رسانی با واسطه ساختن مهمانخانه‌ها، آشخانه‌ها، طربخانه‌ها، مرکزهای اطلاعاتی، یعنی شرایط فراهم آورده شدند که اینم برای تأسیس جای‌های کاری ایلاوگی و همزمان معرفی اقتدارهای سیاحی مساعدت میکنند. تشبث نوبتی پیشوای معظم ملت وابسته به اعلان داشتن سالهای رشد صنعت و آمادگی‌ها به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی نیز امروز ها امکانیت داده ایستادند که مرحله به مرحله صنعت سیاحی کشور رشد و نمو پیدا کند. дар тоҷикистон мувофиқи маълумоти соли 2008 аз 13043 сайёҳ 13.5% он ба деҳот рафтанд. аз ин давра то ба имрӯз ҳисоби дақиқи шумораи сайёҳони ба деҳот ташриф оварда анҷом дода нашудааст. агар 13.5%-ро ҳамчун меъёри миёнаи сайёҳони ба деҳот ташриф оварда қабул кунем, пас дар 5 соли охир аз шумораи умумии сайёҳон 3 млн 900 000 нафар 526 500 нафарашон ба деҳот рост меояд. дар пайи тағйироти мусбате ки дар низоми сайёҳии мамлакат солҳои охир ба вуҷуд омаданд, ин шумора метавонад чандин маротиба афзоиш ёфта бошад. маъмулан дар таҷрибаи байналхалқӣ ду тарҳи ба роҳ мондани сайёҳии деҳот мавҷуд мебошад. якум, сайёҳӣ ҳамчун истеҳсолоти ёрирасон. сокинони деҳот дар баробари фаъолияти хоҷагидорӣ ба тиҷорати сайёҳӣ низ машғул мешаванд, вале роҳу имконоти ҷалби сармояро барои рушди соҳа ҷустуҷӯ намекунанд ва сайёҳӣ асосан аз ҳисоби сарчашмаҳои худӣ пеш меравад. чунин тарҳи рушди сайёҳӣ на аз рӯи нақша барнома, балки тибқи принсипи таваккал пеш меравад ва чандон фоидабахш нест. дуюм, ба соҳаи сайёҳӣ на ҳамчун бахши ёрирасон, балки ба сифати тиҷорати асосӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карда мешавад ва барои сайёҳон тамоми шароити экологию эстетикӣ, имкониятҳои бархӯрдӣ аз тарзи ҳаёти деҳот, сайёҳат тавассути асп, ҷамъоварии замбуруғ, мева, гиёҳҳои шифобахш, моҳидорӣ, дастрасӣ ба маҳсулоти арзони истеъмолии истеҳсолоти маҳаллӣ, ошноӣ бо хусусиятҳои этнографии деҳа ва афзалиятҳои фарҳанги мардуми он ва ғайра фароҳам оварда мешавад. чунин нави сайёҳӣ, яъне сайёҳии сабзи деҳот ва ё сайёҳии аграрӣ дар кишварҳои Иёлоти Муттаҳидаи Америка, давлатҳои Аврупои Ғарбӣ ва Туркия хеле маъмул аст. сайёҳон муддати чанд вақт дар деҳа зиста тарзи ҳаёти деҳаро барои худ таҷриба мекунанд. имрӯз дар минтақаҳои дурдасти ҷумҳурӣ шакли нави меҳмонхонаҳо ё худ ҳомстейҳо сохта ба истифода дода шуданд, ки бевосита меҳмонон дар баробари боздид аз мавзеъҳои сайёҳӣ ҳамзамон дар меҳмонхонаи анамон назди хонаи сокинон зиндагӣ мекунанд, аз урфу одат ва анъанаҳои миллии мардуми тоҷик аз наздик шинос мешаванд. ин албатта барои боло бурдани сатҳи зиндагии мардуми деҳот мусоидат мекунад. дигар омили мусоидаткунанда дар деҳот ин эҳёи ҳунарҳои мардумӣ маҳсуб меёбад, ки тавассути ин ҳам мо метавонем яъне ба воситаи сайёҳон зиндагии мардумро беҳтару хубтар гардонем ва бевосита ҳамин ташаббусҳои созандаи пешвои миллат вобаста ба эълон доштани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва бо мақсади боз ҳам тақвият додани рушди сайёҳӣ дар деҳот, солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карда шуданд, ки ба тамоми нишондиҳандаҳои рушди соҳа таъсири мусбит расонд ва ҳунармандоне ки дар хона ба истеҳсоли армағони сайёҳӣ машғул буданд, пурра аз имтиёзҳои андозӣ бархурдор гарданд ва ин албатта барои эҳёи ҳунарҳои мардумӣ мусоидат мекунад. яъне имрӯз ҳунармандони кишвар дар намоишгоҳҳои дохилӣ, дар байналмилалӣ иштирок карда маҳсулоти дастии худро ба намоиш ва фурӯш мегузаронанд, ки инам барои муаррифии
таъриху фарҳанг ва анъанаҳои миллии мардуми тоҷик мусоидат мекунанд. дар айни замон сайёҳии деҳот дар тоҷикистон мувофиқи тарҳи аввал пеш меравад ва он тақрибан як иқтидори кашфношударо мемонад. кам ё умуман набудани меҳмонхона ва дигар инфраструктури сайёҳӣ дар деҳот, инфраструктури сарироҳӣ дар шоҳроҳҳо мушкилоти асосӣ мебошанд. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки дар самти рушди сайёҳии деҳот қабл аз таъмини инфраструктури зарурӣ рушди фарҳанги сайёҳии сокинон муҳимтар мебошад. дар акси ҳол сайёҳии деҳот наметавонад рушди самараноки худро пайдо кунад. албатта барои рушди сайёҳии деҳот ё худ агросайёҳӣ имрӯз шароиту имкониятҳо дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ фароҳаманд. имрӯз моро зарур аст, ки боз ҳам бештару беҳтар таблиғотро ба роҳ монда ба ин васила аҳамияти иқтисодию иҷтимоии соҳаи сайёҳиро ба мардум расонем. дар ин самт бо дарки пурра ин аҳамияти иқтисодию иҷтимоӣ доштани соҳаи сайёҳӣ мо метавонем ба натиҷаҳои назаррас ноил гардем. яъне саҳми аҳолӣ, саҳми соҳибкорон дар рушди инфраструктур, беҳтар намудани сифати хизматрасониҳои сайёҳӣ хеле назаррас мебошад. хорух ва аҳён дар дигар минтақаҳо ноҳияҳои балҷувон, варзоб ва ромид нигоҳи мардум ба сайёҳӣ нисбатан тараққӣ кардааст. дар баробари меҳмонхонаҳои зиёд ҳамзамон шумораи зиёди субъектҳои хизматрасонии хонагӣ фаъолият мекунанд. сокинон манзили истиқоматии худро ҷиҳати хизматрасонӣ ба сайёҳон пешниҳод менамоянд. чунин хонаистҳо барои сайёҳони имконияти молиявиашон нисбатан маҳдуд, бахусус барои сайёҳони дохилӣ хеле дастрас аст ва аз ҷониби дигар барои соҳибонашон сарчашмаи муносиби даромад ба шумор меравад. айни замон дар мамлакат дар баробари қабули стратегияи миллии рушди сайёҳӣ барои давраи то соли 2030 лоиҳае дар ҳамкорӣ бо иттифоқи ҳунармандон ва дизайнерони Тоҷикистон мавриди омӯзиш қарор дорад, ки ҷиҳати рушди сайёҳӣ ва муаррифии ҳарчи бештари захираю имкониятҳои сайёҳии мамлакат дар минтақаҳои кӯҳистони ҷумҳурӣ, хусусан Бадахшон, Суғду Хатлон ташкили деҳаи ҳунармандон пешбинӣ мешавад. иқдоми мазкур ба хотири он аст, ки сайёҳони хориҷӣ кӯшиш мекунанд, ки ҳангоми сайёҳат бештар бо шароити кӯҳистон, яъне деҳоти Тоҷикистон ошно гарданд. имрӯзҳо таваҷҷӯҳи сокинони баъзе деҳоти Тоҷикистон ба соҳаи сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ зиёд шуда истодааст. бо вуҷуди корҳои анҷомшуда барои рушди сайёҳии деҳот, иқдомҳои алоҳида дар сатҳи минтақаҳои Тоҷикистон кифоя нестанд. рушди соҳа барномарезии дақиқ ва тарҳи миллиро тақозо мекунад. набудани тарҳи миллии рушди сайёҳии деҳот ва аз бисёр ҷиҳат ба набудани заминаҳои назариявии омӯзиши масъала алоқаманд мебошад. маҳз барои ҳамин дар мамлакат стратегияи миллии рушди сайёҳӣ барои давраи то соли 2030 таҳияву тасдиқ гардида мавриди амал қарор дода шуд. албатта имрӯз мақоми ваколатдори давлатӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд пайваста талош доранд, ки таҷрибаи беҳтаринро вобаста ба рушди самтҳои афзалияноки соҳаи сайёҳӣ аз бар намоянд ва он иқтидорҳое, ки дар Тоҷикистон аст хеле рақобатпазир ҳастанд. мо метавонем танҳо ба воситаи беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ, зиёд намудани номгӯи хизматрасониҳо онҳоро ба меҳмонону сайёҳон пешниҳод намоем. имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати мамлакат ҳайати намояндагони соҳаи сайёҳии мамлакат дар калонтарин аз намоишгоҳҳои байналмилалӣ, ки дар кишварҳои Аврупо, Осиё, Амрико баргузор мегарданд, иштироки фаъол намуда захира ва иқтидорҳои сайёҳии мамлакатро ба дӯстдорони сайру сайёҳати Тоҷикистон муаррифӣ карда истоданд ва дар ин сам таҷрибаи онҳо низ мавриди омӯзиш қарор гирифтаанд.
дар самти рушди сайёҳии деҳот ба таҷрибаи давлатҳои ҳамсатҳ ва инчунин муваффақ такя намудан қобили дастгирӣ мебошад. Масалан, дар Лаҳистон, ки 93% ҳудуди онро деҳот ташкил медиҳанд, дар пешрафти иқтисодиёт такяи асосӣ ба рушди сайёҳии деҳот карда мешавад. Наврасон аз курсии мактабӣ ба техникаи сайёҳии деҳот омода ва барои машғул шудан ба ин бахш ҳавасманд карда мешаванд. Имрӯз дар ин кишвар зиёда аз 27% аҳолӣ дар бахшҳои гуногуни сайёҳии деҳот фаъолият мекунанд, ки таҷрибаи беназир аст. таҷрибаи ҷаҳонӣ нишон медиҳад, ки дар Тоҷикистон низ рушди сайёҳии деҳот метавонад ҳам аз нуқтаи назари иҷтимоӣ ва ҳам иқтисодӣ муфид бошад. дар навбати худ бояд ба назар гирифт, ки рушди ин бахш наметавонад ба таври бояду шояд ва таъҷилӣ, балки дар заминаи таҳияи барномаи мушаххас татбиқи воқеии худро пайдо мекунад. бо дар назардошти ин, дар марҳилаи кунунии рушди соҳа таҳия ва мавриди амал қарор додани барномаи рушди сайёҳии деҳот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2025 муҳим арзёбӣ мегардад. албатта барои беҳтар намудани шароити хизматрасонӣ дар самти сайёҳӣ, махсусан сайёҳии деҳот, нақши мақомоти маҳаллӣ ва сокинони сарбаланди кишвар хеле муҳим мебошад. яъне мо тавассути дастаҷамъӣ, тавассути барномаҳои ҷолиб амалӣ намудани нақшаву чорабиниҳое ки аз ҷониби ҳукумати мамлакат таҳия ва тасдиқ гардиданд, мо метавонем ба натиҷаҳои назаррас ноил гардем. ва имрӯзҳо дар доираи татбиқи нақшаи чорабиниҳои стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 аллакай марҳилаи аввали он ба итмом расид, ки он солҳои 2019-2022-ро фаро мегирифт. марҳилаи навбатии татбиқи стратегия ба саноатикунонӣ бо суръат равона шудааст, ки ин солҳои 2023-2026-ро дар бар мегирад ва дар ин самт аллакай нақшаи чорабиниҳои мукаммал таҳия ва тасдиқ гардидааст, ки татбиқшавии он ба рушди сайёҳӣ дар кишвар мусоидати ҳамаҷониба менамояд. албатта афзалияти рушди сайёҳии деҳот хеле баланд аст, зеро 70% аҳолии Тоҷикистон дар деҳот зиндагӣ мекунанд. аксари минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон дар минтақаҳои дурдастанд ва имрӯзҳо сохтани роҳҳо, нақбҳо, бунёди инфраструктураи аввалин дараҷа дар шоҳроҳҳо имконият медиҳанд, ки марҳила бар марҳила, яъне имкониятҳои коммуникатсионӣ беҳтару хубтар шавад ва тавассути фароҳам овардани шароити мусоиди хизматрасонӣ мо бештару беҳтар сайёҳонро қабул ба хизматрасонӣ намоем. дар стратегияи миллии рушди сайёҳӣ барои давраи то соли 2030 самтҳои мухталифи бахши сайёҳӣ аз ҷумла беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ дар фурудгоҳҳо, гузаргоҳҳои сарҳадӣ ва омӯзиши хадамоти хизматрасонии муштариён, раводид ва бақайдгирӣ, иҷозатномадиҳӣ дар соҳаи сайёҳӣ, омор ва маълумот, самтҳои афзалиятнок ва бартаридоштаи сайёҳӣ дар Тоҷикистон, қадамҳои минбаъда ҷиҳати рушди сайёҳӣ дар минтақаҳои ҷумҳурӣ, бахусус деҳотҷойҳо ва дигар ҷанбаҳои соҳа ҳамаҷониба фаро гирифта шуданд. ҳамин тавр пажӯҳиши аҳамияти сайёҳӣ дар деҳоти ҷумҳурии Тоҷикистон нишон медиҳад, ки бахши мазкур барои рушди ҷомеа ва давлат нақши муҳим бозида имкон медиҳад мушкилоти мавҷудаи иҷтимоиву иқтисодии деҳот ояндаи наздик ба туфайли стратегияи миллии рушди сайёҳӣ барои давраи то соли 2030 ва барномаи рушди сайёҳии деҳот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2025 бартараф карда шаванд. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи таҳлилии стратегия ба поён мерасад. то барномаҳои оянда, хайр.